конференции душанбе сатхи баланд дар солаи амал барои хаёт барои солҳои 2018-2028 дар рӯзи аввал нишон дод ки таваҷҷӯҳи ҳамаи ҷаҳон хато накунем ба мавзӯи об бисёрам баланд аст. хушбахтона бевоста кишвари муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон иштирок намуданд ва навбат дар суханроҳи худашон бо самтҳои асосие ки вобаста ба об, вобаста ба тағйирёбии иқлим ки бевоста ба захираҳои обии тоҷикистон ва барои осиёи марказӣ ҳам дар умум ҳамагон ба маълум аст ки 60% захираҳои оби осиёи марказӣ бевоста тааллуқ доранд ба тоҷикистон. бинобар ҷаноб олӣ боз диққати ҷаҳонро ба он равона кард ки имрӯз мо бояд бевоста дар бораи ҳифзи пиряхҳо диққати ҷиддӣ расонем. албатта тағйирёбии иқлим ба бисёр гӯем ки паҳлӯи зиндагиамон таъсир мерасонад, лекин махсусан аз ҳама осебпазир ин бевоста захираҳои обии мо шудан манакӣ, чунки аксарияти захираҳои обӣ аз ҳисоби пиряхҳо ташкил дода мешаванд ва мо мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки фақат дар асри 20 мо қариби аз 3 қисмати пиряхҳо аллакай нест шуданд ва мо имрӯз дида истодем ки пиряхи дарозтарини ҷаҳон ба номи феченко машҳур ҳастанд. ин пирях қариби 1 километри кубӣ кам шудагааст. ташаббуси ҷаноб олӣ боз диққати ҷаҳон ба он ҷалб кардан дар ин бора соли гузашта пешниҳод шудагӣ буд барои яъне соли 2025 рӯз соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон карда шавад. дар ин ошия бевоста рӯзи ҳифзи пиряхҳо бояд маълум карданамон дар кор аст ва барои амалӣ намудани ин ташаббусҳо бевоста захираҳо аст ва як усули доимӣ бошад ва бинобар ин ҷаноб олӣ боз пешниҳод карданд ташкил намудани фонди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва албатта ҳама ин мавзӯъҳо бисёрам хуб қабул шудагӣ буданд. дина аз тарафи роҳбарони ҳайатҳои аксарияти давлатҳо ва шарикони рушд маҳз дар гирди самтҳои асосие ки ҷаноб олӣ муайян кардагӣ буданд, махсусан дар бораи ҳифзи пиряхҳо бисёр ҳарф зада мешуд. саммити байналмилалии об ки моҳи март дар давлати сенегари шаҳри дакар ҷой доштагӣ буд. саммити оби давлатҳои осиё ва уқёнуси ором ки дар давлати япония ҷой дошт. яъне хулосаҳои ин саммитҳо пешкаш шудагӣ буданд ва дар асоси ин хулосаҳо албатта имрӯз дар рӯзи дуюм ҷонибҳо боз хулосабандӣ дар ошияи конференсияи имрӯза баррасӣ хоҳанд намуд ва ин бевосита маълум аст ки дар сатҳи баланд давлатҳо муаррифӣ шуда буданд, шумораи зиёд омаданд. фикр дорам ки ҳамаи шарикони рушд ягон кас дар канор намонд ва ҳама иштирок карданд ва ҳама дар ақидаи он ҳастанд ки конференсияи имрӯза ин бевосита боз як қадами устувор ва амбастагӣ дорад ба конференсияи созмони милали муттаҳид оиди об ки соли оянда моҳи март дар шаҳри ню-йорк дар созмони милали муттаҳид ташкил хоҳад ёфт ва ташкилкунандаи ин конференсия бевоста ҷумҳурии тоҷикистон ва шоҳигарии нидерландия мебошад. таваҷҷӯҳ ба мавзӯъ бисёрам баланд аст ва мо мутмаинем ки ҳадафҳои конференсия пурра яъне иҷро хоҳанд шуд ва албатта мо корамона давом додан дар кор аст. яъне ҳамин ташаббуси ҷаноб олӣ оиди дар солаи байналмилалии амал ва барои хаёт мақсадам ҳамин аст ки на фақат мушкилиҳоро маълум бисозем, на фақат самтҳоро муайян кунем, лекин амал кунем ва соли чорум ҳамин ҳадаф аст ва шояд ин вақти он аст ки бояд давлатҳо ҳама арзёбӣ кунанд кадом масъалаҳо ҳалли фасли худа ёфтанд, кадомашон не ва дар суҳбатҳо маълум шуд ки мушкилиҳо зиёд ҳастанд то дар ин бора вуҷуд доранд ва ҳамаи давлатҳо дар ақидаи он аст ки мо амал намоем ва албатта ин бора бораи яъне маърифӣ намудани мавзӯъ
بالا نمودن فهمیش ما در سطح جهان در اکثر وقت نگاه دارن به جمهوری تاجیکستان که همین جویم که موقع بین المللی دارن و این موضوع را البته زیر رهبری به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیش خواهیم برد.